як бар'єри асосӣ, як проблеми асосӣ барои чи Тоҷикистон ба туристо кам мебиёяд, Тоҷикистон маркетингаш слабе. Дунё Тоҷикистона тасаввуроташ ба ранги Афғонистон мондагӣ. Мардуми бегона, ман ҳамто худотон, ҳамто гӯед ки ҳамто нависед инҷи ба ҳар якте худотон ҳамто нависед Тоҷикистон. Толка росташе нависед. Виҷдони худотон. Қабаташ ба чи тасаввуроте, чи каллатон ба тасаввуроте ки мебиёд, ҳами калима нависед. Ман тренингам ба худ дарони мардуми Тоҷикистон ба мардуми худамон ба ҳамин кора кардам. Ман гуфтам Тоҷикистон чӣ хел сарат ба тасаввурот мебиёд? Навис. Хай баъзеш навис кӯҳсор, оби нағз, баъд миграция, то есть мардикорӣ, камбағале, ман ҳамин хел навист. Ҳама худи халқи худи Тоҷикистони худама. Бегонаам пурсидам. Бегонаам пурсидам. Ман гуфтам толка росташе навис. Хубашам ҳайвашам менависад бисёртар сраза ҳамин мебинам ки кадом калимаҳо мебарад. Бедност, то есть ин камбағале, безработница, ҷои кор нест, миграция, то есть мардикорӣ.